салом алейкум бародарои азиз, бародарои меҳрубон. ҳозир ман дар яке аз паркингҳои бигем парковкаҳои Италия ҳузур дорам. Парковка дар як сари баландӣ, дар як кӯҳ, дар як природа бигем, ки бигем ҷои мошинои калон бисёр ҷои хубе барои истодан. дар ҳамин ҷа шаб омадам истодам. бояд ки притсепка мекардем. хайо коллега ман камтар дер кард. Сега нигоҳ кунед чӣ хел ҷой хушрӯбай. ҳама сабз хӯрам, ҳама хушрӯбай ки бовар. Ана унҷа бо алиф ки боғай, вале вақт шава мерам онҷара сёнка мекунам. Ман 24 соата ҳисоб мекунам. Мерам онҷара ҳама боға сёнка мекунам. хоб бародаро ман чӣ гуфтам мебинам сега. Бабинем мошине ки ҳозир ман кор кардам. Мошин ҳозир бигем мошини мани 2022. Так, прицеп шаша омадан каси як вибрафт. Хоб бародаро, прицеп каси як вибрафт, мо мегӯем ки мақсади мошин 17 метр дароза. Ин мошини Рено я нав омада тарина. Хоб мо мегӯем дароза. Ин прицеп мана. Ин прицеп бародаро, прицеп аст ки ман бояд бандам мақсад. Апай коршам. Хоб ин прицеп хати мошини обшим 16 ним 17 метр да. Ана ки бародаро мо мегӯем мошин дароза. Оя мо мегӯем мошини мо дароза. Хоб ин парковка бигем ҷои беҳтарин. Автогрил мебарад автогрил. Хоб ана ки дрози мошина бародаро тамошо кунед. Ман асосиам навора барои мошин кардам. Ана ки нигоҳ кунед ки ин мошин чанд қадр роза. Ира бинен чӣ дорад. Ин як бигем лопусе аст ки дар Европа бисёр агрегатҳои электрикишон, ҳамон бигем агрегатҳое ки свет метан, гестҳошон бигем инам хеле қатиянд. Инами дарози амира бинед чӣ хел дароза, инами як бигем як тафи ҳаму чархофалаки ҳаму бигем ҳаму ана гесай. Мия тафшай. Ана хел дарози ҳамин мошин қатӣ, ҳамин дарозиш қатӣ ҳамин тафа мебарам. Ина ки ҳамин раҳи ҳамин ҷа чӣ хел дар он навор гардӣ гуфтам раҳош хай раҳи тангам дорад. Бисёр раҳош тангам ҳастанд. Ина ки дарози ҳамира бинед ки ба ҳамин қадр дарозиш мегира ҳамин мошин ҳамира қатӣ шофёрш мебарада нигоҳ. Дарозира бинед. Ин дарози гап намедонам чанд метрай. Хай метраш накардам. Неки беҳад роза. Ин ҳамин раҳе ки ман омадам ҳозир ҳамин мошин ба ҳамин раҳ омада. Ки баъзе ҷошда бигем айрӯи 20 мести 10 айрӯи 20 разворот мекунед. Ин мошинам хел омада. Тӯба. Таъҷибовар ба худо қасам. Ин як чархи ҳаму бигем агрегат ай. Вале ҳам агрегат хишам сёнка мекунад. Ин мумкин ами мостош тов мехӯрда бошад. Ба фикр мостош там тов мехӯрам. Қатиш ба поворот. Ой, мостош тов мехӯрам. Ина ҷура. Ой, ин аст ҳама агрегатҳо бародаро. Ина тов хӯрдистанди. Хоб ана ҳамон чизе ки тов хӯрдистанд ҳамиё свет метан дар Европа. Ана бародаро нигоҳ кунед. Як чархи ҳамура ина мошин овардиста. Ӯ аю дурии қаг метова, ки мисол майда метова. Ӯ пеш мера ҳамун пояш, ҳамун сатимаш ки чиқта. Ҳамун худаш ҳам калоне ки як гирди калон. Ӯ дарунаш дар лестница ям та то болоша мебарояд мераванд. Ба даруни ҳамун чиқати. Аро ӯра ремонт мебароянд, дарунша ремонт мекунанд. Хоб бародаро анами тафи ана ҳамуай. Я пари ҳамуай бигем як тафаш. ина бародаро нигоҳ кунед қариб шовардам ҳозир.
як тафи ҳами наки бигем чанқа калон айда. Яне пояшам, пояш хичамон хел гуфтум ки дурун за лестницай мебароям то болоша меравам. Хоб. Ой, парковкорам яхне бародаро ҷои бозии кӯдакона дорам, ҷои беҳтарин парковка ванда. Дар Москва ростига манам хеле парковкае ки ҳам хеле ҷои ҳама удобист бошад. Моша надидам. Ҳам яхин 2 сол қариб кор кардам, надидам чиз. Хоб, хай надидин, а? Нагин ки мошини шумо дароза, чӣ хел мебаринаш, чӣ хел шуморо ҳай мекунед. Ана мошини дароз. Ана баробар боз метрш мекунам. Ман айбам шавам ҷо бихандам, амиравам як та метрим чанд метр дароза. Ана ҷура. Мо ай қафои притсепимон истодагӣ ай. Вале ман дар фикре ҳастам ки ёмана наган ки ту биги притсепа иҷа ки мо мақсад бигзарем. Барои ки ман 24 соата истодагиам, соати 8 бегирем бояд сменамавӣ кунам. Омада дар қафоимон истода. Чун мумкин хай ягон роҳи бурмадан биё ва ин мостош тов мехӯрад мебирояд иншоалло. Хай мегум ки мақсад агар хай ё агар бироян маҷбур кунанд ё политсия занг мизананд. Через политсия мақсад ҳал мекунанд, да? Хай политсия ки биёяд ва худаш распечатка мекунам, ай кор боша ту. Ана бародаро. Ози метрш мегум чанд метр? Бачаҳо, ҳисобш кунам мошин. Ҳисобш кардам. Короче, то пеши инами намедидем моҳанак сирхака. Пластмасса. То инами ҷара 45 метр ай. Ай ҳонам ахираш 45 метр то инами ҷара. Обшим то пеши тигача 52 метр. 52 метр ай мошин дароз ай. Ба ҳамин дарозиш 52 метр ба ҳамин раҳо қатир мақсад меравад. Ям қахуби дора ки мостош ки то мехӯрдаст бароям. Бо ина иш мисол калтав дроз мешавад. Ин релсиш дарози ин релс и бо худаш ой нада чанд қа майда мешавад, чанд қа калон мешавад. Ин мотор қатир воздух қатир ҷамъ мешавад. Мисол бо дроз мешавад, калта мешавад. Хайна бародаро, дар бораи инам ҳар чӣ ки надидемш, ячним чӣ на бигем ки фаҳмидем дарозиша. 45 метр дароз буда на самом деле. Ман худам бо вақт таҷиб мезадам. Шофёриш фурмат бирафт. Ай дур месан гаш на калам межумла. Шофёриш ай дур фурмада гаш ро калажумда биравам дарун чира. Столовый думад. Хоб бародаро, майли даъмони худо боше, худо нигаҳбонат боша. Ягон фикр дошта боше бинависед таъра. Даъмони Аллоҳ.